рӯзатон ба хайру ба шодӣ бошад дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Ман шукронаи худосозем хубем ва пеш аз шурӯъ кардани влогам мехоҳам ба шумо ҳамин компанияи Faberlic тавсия битиҳам. Касе ки кор кардани дар хона шишта дар интернет бо кӯдаки майда ва соҳиби пул шидане, марҳамат карда дар ҳамин номеро нависед. Агар ки намехоҳед кор кардан, мехоҳед ки маҳсулотҳоро дастрас намоед, дар ҳамин номеро нависед. Танҳо шахсоне ки дар Москван, дар территорияи Россия ба ҳамин номеро нависед, заказ мекунанд. тона ба дар 2500 заказ мекунед, 1200 рубл месупоред, боқимондаша намесупоред. тӯҳфа ҳамчун тӯҳфа аз компанияи Faberlic ва дар ҳамин Faberlic скидкаи калон рафта истодааст. Метавонед ҳамин таҷҳизотҳо барои хона, барои кӯдакҳо, барои ба ҳар рӯи ҳама дар ҳамин Faberlic ёфт мешавад ва давоми влоги динангӣ ва имрӯзангӣ баҳри шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, ина чӣ хеле ки дидестед, ина мери 150 домондагим духовкара одол инам хеле дар поёнаш мемонам, фақат дар поён, дар болош не. инам хеле дар поён набош. дӯстони азиз, нами хел коржӯи мо пухт. лавлава кош камтарак шида, ҳеҷ гап надора. ё сурха кан хеле сухтагӣ нестан. Найдимаш ҳардаш пухта, ҳеҷ хача панамондагӣ. ҳозина чиш тайёрай, мегирим мешакам, оро метем, ба охиронда нишон метем оро дода шида. дӯстони азиз, инами хеле торта оро додам. насиб боша шав питатсия кунад, саҳари кити мебаромша нишон метем. инами хел дӯстони азиз, тортмон ами хел омад. ина тортмон мебаремша. хеле қабатош. рӯзатон ба хайру ба шодӣ бошад дӯстони азиз. аниқтараш субҳ ба хайр дӯстони азиз. умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. раҳмат барои ҳама комментариҳои хубтон ва зодрӯз бошад. зодрӯзи янмай ки ҳозир меҳмонӣ омадагиан хона мондай. ма ҳамин туфлокои чизака гирифтам, надонистам чӣ бигирам. айни магазини пешхона хеле ромолча гирифтам шава. якта носки пинетки хеле гирифтам ша. иам ромолчакоям хеле ҳозир дар Торкистон мода дай. ам хеле гирифтам ша. иам хеле дӯстони азиз. дӯстони азиз, иҷа барои обед тайёр мекунам оши гречкагӣ ва салати деҳқонӣ. оши гречкагира баъд хеле гуфтан оши гречкагӣ ки барои мо ҳозир нишон метавон гречкара чӣ кор кардагим. ина дӯстони азиз, ира ма пухтагӣ нестам, ранги меги ки пухтагиай. ира дӯстони азиз ва гречкара намхали и гречкара тар кардагиам ҷӯшондагӣ нестам. нигоҳ ранги пухтагӣ борид шуда. ами янгам гуфт ки тар карда бумон, гуфт ами қариб ки пухтагӣ меша меандозӣ дар вақт тайёр меша. гуфт тар карда ами хеле бисёр шуда. бо ами чира гуфтам, хостам ба шумо касе ам хеле намекуна, ами хел кунед. хеле барои занҳое ки мехоҳанд тезакак хӯрокшон тайёр шавад, ами як чизи тайёр ами як саат тар мекунем, хеле мешуда. ами хеле нигоҳ меги ки пухтагӣ боша.
дӯстони азиз, салат ман тайёр кардам. ҳамин салатам қудус медорам ки бисёр тайёр мекунам. ин дафъа баклажонҳоро хеле реза кардам, барое ки меҳмонамон мехӯранд хелера. баъд хай гӯшта камтар майдатар кардам. Як пиёзи сурх, як сафед майдаҳа гирифтам. анака шурӯъ мекунем ба оши гречкагира тайёр карда шидам. баъд охиронда нишон метам ва ҳозир боша шумода нишон метам какао порошока, барое ки дина ман гуфтам какаои талх нестай. ҳозир нишон метам ки чӣ хели какаоай. рости габи намедонам ака номаш, инам хали какао порошокай тамом. Уна уҷо галерея вкусов, виши качества. И ҳами чӣ будай, ҳам бӯи шоколад мекуна, ҳам талх набудай, талхи хали ҳастай ку мегирем. я намуди дигаш мегирифтам, майдатаракош какао ба англиси нависагава ба фикрам. майдаакош 3,5 сум 4 сумай, калонтаракош 6 сум 9 сумай. Ина ира ма 6,5 гирифтам. 6,5 гирифтам, нормална, хали талх нестай, барое ки намуд 2 қошиқи калон андохтам дар торт. майда акай набошам чиш. хамируш кама какай талх накадай, хушрӯ намо чӣ хеле ки дар аввали видео нишон додагим шоколадни хушрӯ омадагай, инакем талх нестай. ин хеле маззаи талха мазза мекуна ку ӯ бисёртарак будозӣ. И ӯ хеле нестай вапше. бӯи шоколад мекунаву маззаи талх намекуна. инами хеле на хушрӯ нигоҳ кунед дӯстои азиз, касе ки гирифтани марҳамат. ина дӯстони азиз, гӯштша бирён кардам кати пиёзош. баъд сабзиша дохтам, ҳозир ина сабзишам бирён мекунам, об медозам, баъдан гречкара медозам, дам мепартам. ҳамин рӯз бобу гумша гуфтам. ина гречкамон тайёр шид. ҳозир мекашам, ба нишон метем. инам хеле тайёр шид. ва мо иштиёи таом. ва дӯстони азиз, ҳами гилмам дар шумо нишон додани будам, ин гилма нишон надодам тона. ҳами хеле истода, ягон барги дигар накардай, инакем қоқам нашидай, хушрӯ истодагиай. наиш бошай на ҷош баркада. ябо нишон додам, гуфтам чиай ӯ ҳамаш чӯбай. инакем на ҷош хушрӯ баркадастай. ха иншолло ки соз меша баркада. инами хел дӯстони азиз, баркадаям кам-кам. наиш хушрӯ шудагиай. дар инҷа боша влога ба поён мерасонем. бахшиш дӯстони азиз ки дина нагуфтам ден раждени кай, на чӣ хеле ки гуфтам ден раждени мо хоҳарман хонамон омадагиай. меҳмонмон ҷиянам. инами хел як бори дигар аз ҳаматон узр барои нагуфтанам. хай светмона додан, баъди намози хуфтан, қариби намози хуфтан, хай ӯзи шукрсозай накиштиян. инами хел хайр дӯстони азиз, то влог оянда дар паноҳи Худо.